сафири ҷумҳурии исломии Эрон дар душанбе бо раиси маркази тадқиқоти стратегии Тоҷикистон дидору гуфтугӯ кард. дар ин дидори Муҳаммад Тақии Собирӣ бо Диловар Қодирзода роҷеъ бар густариши равобит миёни ҷумҳурии исломии Эрон ва Тоҷикистон баҳсу табодули назар шуд. Қодирзода дар ин дидор бо арзёбии вазъияти феълӣ ва дурнамои равобити дуҷониба бар зарурати густариши ҳамкориҳои Тоҷикистон бо ҷумҳурии исломии Эрон дар бахшҳои иқтисодӣ ва тиҷорӣ, ҳамлу нақл, гардишгарӣ ва фарҳангиву илмӣ ва омӯзишӣ таъкид кард. ду тараф бо баршумурдани зарфиятҳои ҳамкории Тоҷикистон ва Эрон хостори ба коргирии тамоми имконот барои тавсеяи ҳамкориҳои дуҷониба шуданд. раиси маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти Тоҷикистон таъкид кард, ки зарурати роҳандозии ҳамкорӣ миёни ин ниҳод ва марказҳои пажӯҳиши ҷумҳурии исломии Эрон вуҷуд дорад. сафири Эрон дар Тоҷикистон низ дар ин дидор бо ишора бар муштаракоти забонӣ, динӣ ва фарҳангӣ бо Тоҷикистон, омодагии Эронро барои густариши равобити ҳамаҷониба бо Душанбе эълом кард. ин вохӯрии ҷониби Тоҷикистону Эрон дар ҳолате сурат гирифт, ки дирӯз дар конфронси солонаи Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо як тим ба намояндагӣ аз давлати Тоҷикистон бо ҳузури афроде ҳамчун Абдуллоҳ Раҳнамо аз коркунони маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти Тоҷикистон, бо роҳбарии Зариф Ализода, ҳуқуқшиноси тоҷик, мушовири раисҷумҳур дар масоили ҳуқуқ ва намояндаи раисҷумҳур дар маҷлиси олӣ ҳузур доранд, ду маҷаллаи фейкӣ бидуни дарҷи номи ношир паҳн шуд, ки дар он Эрон ҳамчун як кишвари сармоягузор ва парваришгари тундгароён ба хотири халалдор кардани амнияти миллии Тоҷикистон дониста шудааст. вазорати умури дохилии Тоҷикистон тағйирот ба кодексҳои ҷиноӣ ва маъмурии кишварро нашр кардааст, ки ҷазо барои нақзи пайвасткунии симкорт ба шабакаи алоқаи барқӣ ё ба соҳибияти каси дигар додани онро пешбинӣ мекунанд. тибқи иттилои вазорати умури дохилӣ, моддаи 341 замимаи яки кодекси ҷиноӣ ба тавсиб расид, ки барои вайрон кардани талаботи санадҳои меъёрии ҳуқуқии Тоҷикистон доир ба пайвасткунии симкорт ба шабакаи алоқаи барқӣ ва ба соҳибияти каси дигар додани он то 82500 сомони ҷарима ва то 3 соли зиндон пешбинӣ шудааст. бар асоси тағйироте ки ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ворид шудааст, барои нақзи қоидаҳои пайвасткунии симкорт дар сурати набудани аломатҳои ҷиноят аз 5500 то 55000 сомонӣ ҷарима пешбинӣ шудааст. тибқи моддаи 350 иловаи яки кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, барои риоя накардани талаботи санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба пайвасткунии симкорт ба шабакаи алоқаи барқӣ ҳангоми набудани аломати ҷиноят ба шахсони воқеӣ ба андозаи аз 100 то 200, ба шахсони мансабдор аз 400 то 600 ва ба шахсони ҳуқуқӣ аз 800 то 1000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. тағйироти мазкур ба кодексҳои ҷиноӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон бо имзои Эмомалӣ Раҳмон раисҷумҳурии Тоҷикистон дар сомонаи вазорати умури дохилӣ нашр шудаанд. тисел шабакаи баландсуръати 4G-ро дар Истарафшан ба кор дароварда, шабакаи худро дар Деваштич беҳтар кард. ширкати мобилии Тисел фаъолияти худро дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд вусъат медиҳад. баъд аз Исфара ва Конибодом, Тисел шабакаи баландсуръати 4G-ро дар Истарафшан ба кор даровард. акнун муштариёни шаҳри Истарафшан метавонанд аз шабакаи LTE истифода баранд. стандарти нав барои бисёр дастгоҳҳои мобилӣ дастрас аст ва ҳадди аксари интиқоли маълумот то 45 мегабит сония мебошад. баробари кор дар самти ба роҳ мондани шабакаи 4G, ширкат тавонмандии шабакаҳои мавҷудаи 2G ва 3G-ро афзоиш додааст. инчунин дар Деваштич қобилияти гузариши шабака барои интиқоли маълумот беҳтар гардид. аммо қобили зикр аст, ки тӯли ин ҳафта дар кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон мавҷи дараҷаи 5G фаъол шуд. Истарафшан бошад дар минтақаи сарҳадӣ бо Ӯзбекистон қарор дорад ва имконияти аз мавҷи баланди Ӯзбекистон истифода кардани мардуми Истарафшан хеле зиёд аст.
дониста мешавад, ширкатҳои мобилии Тоҷикистон ҳарчанд кӯшиш мекунанд сифати хизматрасониро беҳтар кунанд, аммо дар рақобат бо кишварҳои ҳамсоя, хусусан Қирғизистон ва Ӯзбекистон, хеле ақиб мондаанд. мавҷи интернет дар Тоҷикистон ҳатто аз Афғонистон ҳам сусттар аст. шаҳрвандон аз қиматии тарофа ва суст будани мавҷи интернетӣ дар Тоҷикистон мудом шикоят доранд. дирӯз созмони ҷаҳонии футбол фифа рейтинги нави дастаҳои аъзояшро нашр кард, ки дар он дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон мавқеи худро беҳтар кардааст. дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон дар рейтинги созмони ҷаҳонии футбол мавқеи худро 4 зина боло бурда, дар ҷои 115 қарор гирифт. тавре ки маркази матбуотии созмони ҷаҳонии футбол фифа рейтинги нави дастаҳои аъзояшро дирӯз нашр кард, ин пешрафти дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо далели пирӯзӣ дар вохӯриҳои гурӯҳии даври интихоботии чемпионати ҷаҳон 2022 аст, ки дастаи Қирғизистон ва Муғулистонро шикаст дод. дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон дорои 1174 имтиёз мебошад ва дар рейтинги байни дастаҳои мунтахаби Осиё дар раддаи 22 қарор дорад. дар ҷои аввал дастаи мунтахаби Белҷик бо имтиёзи 1752 қарор дорад. зинаи дуюмро чемпиони феълии ҷаҳон дастаи мунтахаби Фаронса бо 1725 имтиёз дар даст дорад. дар сеюм Бразилиё бо 1719 имтиёз ҷой дорад.